рӯҳ афтодагӣ. Чаро ман нею онҳо? вақте мебинам чӣ тавр ҳамсолонам дар беҳтарин ширкатҳои кишвар ё хориҷа кор мекунанд. Дар саҳифаҳои иҷтимоияшон айфони нав, мошин, хона ё сафарҳояшонро нашр мекунанд. хулас ҳама ҷаҳтан нишон медиҳанд ки чӣ хел корҳояшон барор мегирад ва онҳо муваффақ мешаванд. як ҳиссиёти даруние пайдо мешавад ки чаро онҳо бурд мекунанду ман не. агар шумо дар мисоли ман худатонро шинохта бошед, хоҳед ки ба мақсад раседу муваффақ шавед, ҳамагӣ бояд як чизро иваз кунед ва ин бошад фикрониятонро. муваффақияти дигарон набояд сабаби рӯҳафтодагии шумо шавад, баръакс бояд илҳом бахшад. ва ҳамон лаҳзае ки инро дарк мекунед, натиҷаҳояшро аллакай дидан мегиред. аз ин рӯ аввалин қадаме ки ба сӯи ҳадафҳои худ гузошта метавонед, ин аз паси корубор шудан. аниқтараш ба қайдгирӣ ба чорабинии корубор. якдигарро фаҳмида бошем, рӯзи 30 ноябр ана дар ҳамин ҷо во мехӯрем.